аз равғани офтобпараст то гӯшти гову гӯсфанд ва меваву сабзавот. маҳсулоте ки ошхона ва дастархони тоҷиконро бе он тасаввур кардан мушкил аст, нархи он дар соли 2025 аз 7 то 27% афзудааст. дар ҳоле ки мардум нигаронанд, раиси оҷонсии омор далели болоравии нархи баъзе аз ин маҳсулотро мавсимӣ номид. баландшавӣ пастшавӣ омили мавсимиай. Мавсимиай, ҳозир ҳама шумо зимистона. ҳозир ҳама чиёи парнико кор карданд, дигар ҷо кор мекунанд, ҳама маҳсулот истеҳсол мешавад. вақте ки ай моҳи марду тараб моҳи май сар мешавад, маҳсулот аҳолӣ дар заминҳои кушод истеҳсол мекунанд, парвариш мекунанд, бозор мебуранд, нархта таъсир мерасонанд, нарх мефурӯянд. яке аз маҳсулоте ки болоравии нархаш ҳамеша боис ба нигаронии сокинон дар тоҷикистон аст, гӯшти гову гӯсфанд мебошад. ин дар ҳолест ки ба қавли раиси оҷонсии омор, дар соли гузашта саршумори чорво ба таври қобили мулоҳиза бештар шудааст. чорвои калони шохдор 2 миллион 789 ҳазор расидааст. инам зиёд шуда қариб 100 ҳазор. чорвои майда наслгирӣ ҳам зиёд шудагиай. бузу гӯсфанд қариб 3 миллион шудааст саршумораш. инам қариб 300 ҳазор зиёд шудагиай. дар баробари ин ҳамн талаботи мардумам. аммо дар хадамоти зидди инҳисорӣ сабаби болоравии нархи гӯшти гову гӯсфандро баръакс камшавии саршумори чорво номиданд. сабаби асосии кам будани чорво аст дар бозор. омили асосии кам будани чорво ин қимат шудани хӯроки чорво аст. аввалан дуюм кам ворид шудани чорво ба бозори ҷумҳурӣ мебошад. сеюм аз ҳама асосиш вай чорвопарвор кам шуд. сокинон дар тоҷикистон пайваста аз маоши каму нархҳои баланд дар бозорҳо шикоят мекунанд. мақомот мегӯянд ҳар сол маошро боло мебаранд. баъзе аз иқтисодшиносоне ки радиои озодӣ ба онҳо ҳамсӯҳбат шуд, вале моил нестанд номашон ошкор шавад, гуфтанд афзоиши маош дар тоҷикистон бо сабаби таворрум ва ё инфлятсия зиёд эҳсос намешавад, чун арзиши молу маҳсулот ва хӯрокворӣ пайваста дар ҳоли афзудан аст. ба иттилои расмӣ музди миёнаи кормандон дар тоҷикистон 2727 сомонӣ, камтар аз $300 амрикоӣ аст ва ба ҳамин далел ҳар сол садҳо ҳазор нафар дар ҷустуҷӯи кору маоши муносиб ба Русия ва кишварҳои дигар мераванд ва сахтиҳоро дар муҳоҷират таҳаммул мекунанд.